мегузарем ба саволи дигар. Наҷибулло Ҳайдаров аз шаҳри Душанбе савол кардааст, ки писарам ва духтарам бештар бо телефон бозӣ мекунанд. ҳарчанд монеъ мешавам, аммо бенатиҷа. баъзан дар миёни онҳо ҷанҷол мешавад. онҳо ба ғазаб меоянду ба ҳамдигар суханони бад мегӯянд. чунин ҳолатро дида ман ҳам асабонӣ мешавам. дар чунин маврид ман ҳамчун падар бояд чӣ кор кунам? ҳамчун падар ва модар ба акаи Наҷибулло гуфтаистам, ки рӯзи фарзандони худашонро ду рӯз ба нақша бигиранд. фарзанд кадом вақт ба телефону компютер вақте ки вақти холӣ зиёд дорад. вақте ки мо вақти холиро мо ба ягон чиз кати банд кардем, ҳатман аз вобастагиҳо фарзандони мо мебароянд. бисёр вақт барои чӣ фарзандон вобастагӣ пайдо мекунад? Чунки мо диққат намедиҳем, моро камтар ором гузоранд гуфта ба дасташон телефон метиҳем ё ки телевизорро монда метиҳем ки ҳамонро тамошо кун, ман ягон корамро иҷро кунам. ҳамин гуна ососта дар кӯдакон вобастагӣ пайдо мешавад. ба фикрам дар байни акаву хоҳарам барои телефону барои планшет яъне ки муноқишаҳо пайдо мешавад. бале барои ҳамин ҳам вақти фарзандони худро дуруст ба нақша бигиранд. анамо вақти холигиашонро дар шаҳри мо ба машғулиятҳои гуногун онҳоро яъне ки машғул созанд. Масалан ин машғулиятҳои ҷисмонӣ буда метавонад, санъати тасвирӣ буда метавонад, ё ки ҳатто хореография ҳаст, яъне ки рақс ҳаст, ё ки шаклҳои гуногун, яъне ки онҳо ҳам ҷисман ҳаракат кунанду ҳам ақлан ҳаракат кунанд. дар ин маврид вобастагӣ аз телефону компютер ҳам бартараф мешавад ва муносибати байни онҳо низ солим мешавад. дар ин ҷо низ амали нодурусти волидайн аст. Бале, муносибат ва амали нодурусти волидайн. Ман чунки модар як чизро илова кунам, агар иҷозат бошад. модарони ҷавон бештар маврид барои ҳамчун зани идеалу келини идеал шудан ба кӯшиш мекунанду ҳама корҳои хонаро иҷро кунаму хӯрок омода кунаму дар ин маврид вақт ба фарзандо камтар мерасад. барои ҳаминам баъд онҳо вақти фарзандони худро телефон ё ки дигар воситаҳо кати банд мекунанд. ана ҳамин маврида аз хурдсолӣ оста дар фарзандон баъд вобастагӣ оғоз мешавад.